سیاوش صبح بخیر تماشابینان عزیز و گرامی. خیلی که میبینین ما صبح سحر الکی بیرونده. سیاوش بیا. ما این سحر کتی خستیم. از ساعت 7:30 باشد یا 8 باشد نمیدونم باز دیگه نبینن. رفتیم ما پیشی چم رفتیم همه کسا داو تسترام کنی داو کنی داداش دعوت کنی ایس کجا راست رفتیم راست میگم نمیفهمم ایس ده رفتیم ایس سیاوش بینن دوستان عزیز ما الکی آمدیم و شنین ما از میبیام ماما بیارم شما شنین شما ما آمدیم الکی کار داشتیم از این نشان میتونم چی کار داشتیم انا میخیل ما صبحی سحر کتی سامبوسا کردیم آچام کتی مانا سامبوسا پخته استیم آچام وای میکنن برای که کادوهاشون بیاد بسیار و گفتم که ما گفتم بیا آچا وای کنیم سامبوسا کرده فروشیم چی گفتم برای که کادو بسیاره و فقط کادو نفروشیم گفتم با یک برخای سامبوسا کرده برده فروشیم کنی چه خیلی میشد با از یک دلیستش پختیم بردن شدم و از با دلیستی دیگهش موندگی من سرخ کردستم شدم من حرکتی اومدم تا کی یاردم شدم خودشون تو هستن خدینه همه زوالا و امین وایشونم تور میگم کادو و پیاز همه چیزشون مایده کرده خودشون تیار کرده موندن تنها همه پیچاندن و سرخ کردنش بود و آچان گفتن که من اسپید نمیکنم هم تونه کرده پیچانده سرخ کرده با رفته فروخته دیر میشد گفتن بعد من گفتم من رفته یاردم تان میتونم من آمدم که الکی تمام کردستن الکی شدیان بسیارشه الکی دلیستش گویم قریب سرخ کردگی بوده و من گفتم شما که خشما روین من اینوش سرخ کرده میمونم تا شما میفروشین میبینین که این دیگه دیگهش نیز سرخ میشه و با این دیگهش گرمکک گرفته میبرین باز اینش هم سرخ شود برای که بازارچه نزدیکه پیاده میری هم خیلی میبیایی تمام برای همین خاطر من گفتم شما که بیاین جوشک هم خیلی من نام ای دخوفکا گرفتن و همشه تغییرچه دا گرفتن و رفتن مثلا جوشک میرین هم خیلی ناز ممکن که آدمو گیرن خیلی یک اکسپریمنت میبینیم که نه چه خیلی میشد با ناز اگر خرن با حتما دفعه های دیگر هم خیلی سامبوسا کرده برده میفروشن من آچام شده یاردم میتیم سیاوش شب کشب نرفتیم من شما سامبوسا گفتم که همش پخته شوم بس سیاوش خوبونم روین مولتیک تماشا کرده شینین شما جان چی بابا روین سازکش ماماش یافتی نه این سازکش گم کرده بودیم همین سازکش بیهد نغز میدیده که سیاوش یافتیان خانه ماماش ده گم شده بوده سیاوشی خولیگان گواره ده بندن شه نه بندم خواب نمیدی چی با خیلی در سهر کتی ما آورده اینجا موندن و رفتن خودشان کار
бас будаги сирхиш гӯем ҳавзи мегирам шунам ва бо ин листа бо мондагиша мечинаму тамом. Ана мехел тафтон шуна пурсидан номаша мана ин номаш намедонам нишон додам ё ки надодам номаша мехел духовки нағзе ҳам плита ҳам газаш ҳамаш нағз очам шуна маъқулай ҳам хел пухтестем. Очам аллакай самбуса ростика фаромӯш кардам ки видео кунам самбусаам хел аҷоибот хушрӯ омада буданд ҳамаша бурда фурӯхтан тамом кардан ростика ҳатто очам худашон гуфтанд ки ман ягонташа начашидам ман якташа сиёвушта дода будам сиёвуш нимаша хӯрд нимаша монд ман ҳама вақт як нимташа гӯем чашидам тамом дига умуман начашидам. Инҷа театр чӣ гапе аста чӣ қамаштго омада инҷа истодиян кӯдакоя оварда ҳамаша фурӯхтан ягон дона намондак худо ба шукр ки фурӯхтан мо рости гап қариб 70 очам гуфтанд ки қариб 70 кардем ва ҳамаша бурда кадугин яксомонӣ фурӯхтан. Ман инҷа каме макарон вермишели кардам ози макаронашо андохтам ҷӯшида истад ози аллакай соат 12 мебинам ки дадамшон очамшон шавҳарам мебиёянд барои ҳамин авқот карда тайёр карда мондам ва ҳози Нилуфар саҳри доруша додам доруша якбор нишонтиям шумода тамошобинони азиз ози мебиёна мани ин дору шавҳарам овардан шаб додамша хайрат ки он қадар бисёр сулфа накардак нағз гӯем хай дина шаб додумша саҳри додумша бо сатои 10 буд 11 буд бо додумша якбор дигар ва бо ҳамин кати баъди абед кардан оз мехоҳам моашда масла кунам моаша шона кунам моаш беҳад безеб шудиян. Сиёвуш шумо чӣ хӯрдестен? Мо шиштаем телевизор тамошо карда. Ин тарбузой бобо шумо моша бинад чанқаи мо хона ҳама ча гирифтин оча чизора тарбуз чо кард ҳеҷ камакак мондиян мана ино тайёр мо хона рафтестем инҷа зиёдти кадуя гирифтам ман самбуса мекунем звола ҳаст хонада самбуса мекунем. Ну домой пойдём намери хӯна хӯрди носикаш красный шуда Аҳмад ино нестан рафтан ина мерем хона пеши черепаха шин рафтем бо мода бобош тарбуз додан якта гуфтанд ки пагаҳ маракачада вай кунен тарбуз кушен камтар як тарафаш хел безеб шуда гуфтанд чӣ гуфтанд ман гӯем хайфсам ки кушен инҷода Нилуфар хобай бисёр имрӯз мандарин харидем мо барои марака пагоҳ телевизора камтар паст кунам мани антисептика ман гирифтагӣ ҳастам асабаки беки манинаш удобни ҳаст ман ҳамин гулӯҳошда пешашда ҳатто пуштошда ай ҳамин спирт антисептика чихеле ки гуфтам манинаш удобни ҳай намхел мечошаму гулӯҳоша мешакам пешоша пуштоша мешакам ҳама вақт ҳамин спирт гати ман ҳамин камтар сулфа бинам ё ки камтар вай кунам агар пешу пуштошунда мешакам ай ҳамин спирт ва гуфтанд ки вақте ки температура дошта бошад равғани гӯсфанд нашакенша фақат спирт шакенша ҳатман ҳамин равғани гӯспанда ман ҳамин пахтада тар мекунаму баъд ҳамин гулӯштам хел мемонам. Ва тамошобинони азизу гиромӣ мехоҳам ба шумо раҳмати калон гуфтан ман имрӯз омадам ҳамаи комментарияҳоя хондам бисёр маслиҳатҳо додагӣ ҳастен ки масалан чӣ кор кунам Нилуфар гуфта раҳмати калон тамошобинони азиз беҳад ман хурсанд шудам ки чӣ қадар дуоҳо мекунен чӣ қадар суханҳои хуб менависен нисбати Нилуфар раҳмати калон боз якбор дигар тамошобинони азиз ва гуфтанӣ ҳастам ки ман Нилуфара спирт мекунам ҳатман ҳам равғани гӯспанд низ мекунам равғани гӯспанд танҳо ҳамон пахтада мекунаму гулӯшда мебандам тамом ва спирта бошад ҳам пешаша ҳам пушташа ҳама вақт спирт мемолам то ки
тезрак нағз шавад гуфта ва чихеле ки доруҳоя нишон додам аз ҳамон доруҳо низ тез метиямшам. Ана мехел тамошобинони гиромӣ ва яке аз тамошобинон низ навистиянд ки аллергия набошад гуфта. Росте ка ман намедонам ки гулударди аллергияш чӣ хел ҳастай, лекин Нилуфар тез амини танҳо гулудард мешавад. Ва ба фикри ман, аку ман намедонам точнаша, лекин ба фикри ман аллергия ин сухой кашл мешавад. А Нилуфар сухой кашл нестай, макрота катя, яъне балғам низ дорад. Вақте ки месилфад ҳамон балғамо канда мешаванд, лекин рафта масалан партофта наметонад шуна, бо гашта меқиртонад шуна. Ҳаминаш безеб ки бо рафта гулуда мечаспад, бо сулфа ҳам хел аҳвол кати мегардад гӯем. Ва ҳар субҳи саҳар ва бегони ман як стакан шир дай ним қошиқча ва сода меандозам, ҳамон шира медӯшонаму ним қошиқча содара меандозамша ва бо як қошиқи дига асала низ меандозамша. Беҳад ин низ нағз ҳастай, ҳамин тез гӯем ҳамон макротая меканад гӯем, ҳамон ширкати сода беҳад нағза. Ман ҳам саҳар ҳам бегоҳ як стакан Нилуфарда ҳатман метиям. Ана мехел тамошобинони азиз, ҳатман фикротуна комментарияда нависен. Рости гап аз рӯзе ки Нилуфар касал ҳаст, ман ягон кор накардам, ягон пухтупаз низ накардам, нақшаҳои пухтупаз карда надоштам, лекин афсӯс ки натонистам кардам. Ва маъракада низ гӯем, маъракада низ мехостам, якчанд нақшаҳо доштам, лекин афсӯс ки нашуд. Ва имрӯз бо пешочам рафта будем. Хай гуфтам ки тез мебиём, масалан омадем баъди обеду, лекин наметунам корума карда, барои ки Нилуфарам хел зиқ мекунонад одама. Умуман вақте ки кӯдак касал бошад намехоҳӣ ягон кор карда, хел мехоҳӣ ки анде ман касал бошам, оне ки вай касал набошад. Анде авай ҳамин хулиганӣ карда гардето, ҳамин дод зада гардето, анде сиҳат саломат. Вақте ки мебинӣ ки вай кӯдак ҳамин аҳвол дай, беҳад одам зиқ мешавад, дили одамам хел месӯзад ки кӯдаки бечора ҳам хел ҳастай гуфта. Ҳанам хел барои ҳамин ман ягон чихел гӯям, ягон ва желания нест ки ягон кор кунам, ягон чӣ кунам. Ҳанам хел ман ози ошхонада як дег барои салат чизоя мондам, то ки пазанд ва баъд ҳамаша гирифта мемонам, пагоҳ насиб баъд салат мекунем. Ин дег да ман салатоя ҳама чизи салата дар дирни ҳамин мондам. Ин дасташ ҳам хел неудобне ҳастай дега. Вай обаш рехт. Тухмош пазанд, тухмоша гирам. Лаблабоша низ дар нашта андохтам. Вай, мисти рангаш мешад. Кӯдако хобанд. Ва нахд ҳатман тар кардам. Тамом, дига ҳеҷ кор нестай. Рафта шинам хонада мевагӣ гирифтем. Инҷода мандарин 2 кило мандарин гирифтем. Бинин чанд қаш мудаг. Анам хелва инҷода мевагӣ гирифтем. Очам себи сабзу сурху ва бо турб гирифтем. Анам хелва. Ва ман инҷода сиёҳуш бидоштай.